ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкашдом мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, агар шумо дар хали чизо фурӯшӣ барои реклама бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранамуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе рӯй карданд ки бо нархҳои арзон ва замини фурӯшиам заминам аз территорияи Душанбе ҳастаем. ва аст хонаҳои бо ремонт аз территорияи шаҳри Кӯлоб, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи Хӯросон, территорияи Панҷ, территорияи дӯстон азиз Ваҳдат, Ҳисор, аз территорияи шаҳри Бухтар. бо аст сехонага аз территорияи шаҳри Душанбе ҳаст ва аз территорияи шаҳри Бухтар, территорияи Ваҳдат, Ҳисор ва Панҷ, Кӯлоб, Восе ва дигар тарафҳо. нархҳои хонаҳо дӯстони азиз аз 55,000 65,000 ҳамин нархҳо сар мешаванд ва курси имрӯза бошад 117 сомонӣ аст. дӯстони азиз, мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Нурулло, Вайдлоев, хонаи 218. шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Нурулло, Вайдлоев, хонаи 218, ҷои беҳтарин. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки бо об суҳ таъмин астаем. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ҳам дорад дӯстони азиз. гирди хона пол ниход маҳкамае. боз ду тайга хоначаи 3х3 ҳам дӯстони азиз дорад. бо тайга оғули 12 метраи ду ошона. якум ошонаш барои ҷои гов-мол, дуюм ошонаш барои ҷои каҳдон. вайшам 12 метр аст. 12 метр ҷои оғул, 12 метр боло ҷои каҳдон. гирди хона маҳкам дӯстони азиз. хонаҳо навсохтанд, мақсад ки боз якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. хоб хона мегӯяд дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 310,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. наздашда мақсад ки масҷид, мағоза ва дигар чизои лозимӣ ҳаста. ина лаби роҳ да. ина аз кӯчаам сиёнка шуда ҳам аз дурuni хона аста. 310,000 сомонӣ аст. бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. прамои рақамҳои дастӣ ва видео ахираш 7372, дуюмаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 2366 WhatsApp дорад дӯстони азиз. нашод сумуш мегӯям муомила ва савдои хуб мекунад дӯстони азиз. 4 дар хона отдельни, буд тага хонаи 3х3 мақсад инаш отдельни. хоб ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунанд. агар шумо дар ягон хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама кардан бошад, марама дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорад. реклама мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки проектҳои дуошона ҳастае ки бо тамоми шароитҳои зиндагӣ. хона срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҷомрӣ, байни Саодат, колхози Раҷаб Исмоил назди мактаби 13. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Комрӣ, байни Саодат, колхози Раҷаб Исмоил назди мактаби 13. кадоме ки нафаҳмед, бо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз ки 6 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳош 5 дӯстони азиз 5 таш мегӯяд 5 ба 3 астай, як тайгаш мегӯяд 6 ба 3 астай. обшим 3 та дига подвал дорад дӯстони азиз. ҳоҷатхона дар берун аст, бо дар дуруни хона баня аст, ҳам дар берун аст, ҳам дар дуруни хона баня аст, ҳам берун аст. хона проектҳои дуошона аст ки ҳамашон ремонтҳои замонавӣ доранд. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз дорад. боз дар хонам дар берунам бо ҷои временкам кардагӣ аст дӯстони азиз. ҳоҷатхона ҳамаш қоидави ремонтош карди, обсӯд мегӯяд пазитяни, обшим ҳама чи падва, ҳама чи дорад. гирди хона маҳкам. дастсрочна мегӯяд хона мегӯяд мефурӯшад бо нархи 750,000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. 6 дар хонаи калон, 5 сотиқ замин, калидор, ошхона, баня, кухни ҳамаш отдельни беҳтарин ремонтҳо кардагиае. хоб прамои рақамҳои соҳибшудаги рақамҳои Россияи рақамҳо кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp дорад дӯстони азиз. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам ва ай 750,000 сомон мега бо муомила мекунем. марамат дигар маълумото аз худашон. дӯстони азиз, ягон реклама дошта бошем, марамат хона, замин, квартира мо дар рӯйкунем, мо реклама мекунем. лайкуро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм эълони навбатӣ. дӯстони азиз, аренда дода мешавад 8 дона леса комплект аст ки бо бетонмешалкаш катӣ.
хоб лесаш дуташ яъне ки як параш 7 сомонӣ аст, як рӯзуш ва бетонмишалка як рӯзуш 30 сомонӣ аст ки ино қарор доранд дар ноҳияи Файзобод, яъне ки ба аренда иҷора дода мешавад. Як рӯзуш як комплекти лесаш 7 сомонӣ аст дӯстони азиз ва бетонмишалка як рӯзуш 30 сомонӣ, яъне ки ба иҷора дода мешавад. Кадоме ки ягон стройка дора, ягон сохтмон дора, яъне ки барои кори шуморо осон кардаанд. хоб агар дигар территория дигар ноҳияҳом агар шумо барен, яъне ки худатон омада мегиред мебарен, яъне ки дигар ҷода метиҳанд. Адреси ё қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи боғи мирӣ. Якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 43 90 дастшон, дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 20 23, инашам рақамҳои соҳибшона, яъне ки леса комплект 8 пар доранд ва бетонмишалка, яъне ки аренда бо нархҳои арзон. Кадоми шумо да ки лозим аст на занг занед, котона осон кардан дӯстони азиз, марамат бо маълумоти пурраша гирен, яъне ки любой ҷо хоҳен бурда метавонен, марамат бо маълумоташа бурда занг зада пурсен. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ориентири повороти аэропорт пеши мактаби 39, маршрути 15 35 5 18 8 1 ва пеши хона, яъне ки автобусошкатам мегзарад. 4 сотиқ замин масъул дорад дӯстони азиз, ки 4 сотиқ замин дорад бо временкашкатия гирдванаш маҳкамае, об свет мегад дорад дӯстони азиз, тораи калон мегад 700 метра дӯстони азиз, маҳаллаи хубай ободия дӯстони азиз, гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. агар ҳамаша якҷоя гирен ҳамин 4 сотиқа дӯстони азиз, нархи ҳамин замин 250 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. агар ки шумо 2 сотиқша гирен, ҳамин хел адела 2 сотиқи адела мефурӯша мегад, нархаш мега 130 000 сомонӣ аст. ҳуҷҷатҳои замин бо сохтмон мега ҳамаш 100%. об свет мегад позитсияни ҳаст. 2 сотиқаш 130 000 сомонӣ, агар якҷоя гирен ҳамаша мисол 4 сотиқа 250 000 сомонӣ аст бо муомила мешавад. метавонед ки шумо 2 сотиқшам адел гирен 130 000 да мақсад як катешча када мисол зиндагӣ кунен, бо амирам ягон сом муомила мекунанд. якумаш рақамҳои тисел дасти ахираш 7026, дуюмаш рақамҳои тисел 8500 ватсап дорад. дигар маълумоти пурра аз рақамҳошон. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, хонаи дуошона аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пости Чимтепа дӯстони азиз, маҳаллаи Дарёбод. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кадагӣ аст ки ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, гирди хона маҳкам якчанд дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз ва инчунин ремонтам дорад. шаҳри Душанбе, мақсад ки пости Чимтепа, маҳаллаи Дарёбод дӯстони азиз. хона дуошона аст, 4 дар хонаи калон мегад дӯстони азиз ва 4 сотиқ дига замин дорад. хона мегад дастсрочна мегад мефурӯшад бо нархи 500 000 сомонӣ ки бо ҳамира мегад муомила мешавад. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона дӯстони азиз ахираш 91 ва рақамҳои ватсапшон. кадоми шумо да ки маҳқул боша занг занед, бештар маълумоти пурраша дӯстони азиз, термиз, кухни, гарнитур ҳама чӣ дорад. ягон саволтон боша оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед ва шумо фаҳмонда метиҳанд. агар шумо дар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан боша, марамат сурат маълумот шуда дар рақамҳои 885 12 20 20 ватсап, имо, телеграм ҳама чӣ пайваст дорад. метавонед сурат маълумот шуда кунед, мо реклама мекунем. лайкҳо разанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз, тарафи Гипразем, хоб Гарадок да обшин. поёни Гипразем, Гарадок дӯстони азиз, доми сеошунаи навай. хоб духонага квартирае дар сеюм ошона қарор дорад дӯстони азиз, доми сеошуна аст, 40 квадрати метра. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ҳам дорад. ремонт кардага дӯстони азиз, мухахитон маълумотшо мегирен. нархи квартира мегад 355 000 сомонӣ аст, бо мегад муомила мешавад. 355 000 сомонӣ муомила савдош мегад дар назди хона. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона, рақамҳои ватсапшона, ягон саволотон боша, агар оиди ҳамин квартира фаҳмида, шумо занг занед ва шумо фаҳмонда метиҳанд. агар шумо хонахар, заминхар, квартирахар бошед, танҳо дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо замин, хона, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо я лайк занед, фаромӯш накунед дӯстони азиз ва навори моро дар ватсапи мо подписаш кунед ва то охираш тамошо кунед, чунки дар охир заминҳои фурӯшӣ аз Душанбе, аз дигар тарафҳо бо заминҳои арзон аст ки бари шумо ҳамаша мо ҷудо карда пешкаштон албатта мекунем.
мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, тетста пеши мактаби 12 дӯстони азиз. Духонага квартира астае ки дар сеюм мушина қарор дорад 43 квадрати метрае. Бо ремонтҳои замонавии таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, обсвет ва пеши мактаби 12 бозорча, тец, ҳама чи мағозаҳо ва дигар чиҳо дар пешаш ҳаста. Ҷойи хуба, ҷойи ободӣ дае. خب квартира мегӯяд дастсарошна мегӯяд мефурӯшад бо нархи 340 000 сомонӣ ҳастае ки бо мегӯяд муомила мешавад. 340 савдо ва муомилаш мегӯяд дар назди квартира. خب ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумото иловагӣ оиди ҳамин квартира хоҳед агар фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳои ва видео дар рақамҳои WhatsApp шумо нависед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатиҳои мо лайкира мезанем, фаромӯш намекунем ва навори моро дар дигар сайтҳодон агар тонем силкаша подлисташ кунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 103 микрорайон дӯстони азиз, пеши мақсад ки военный колледж дае, обши открытый лестница. духонага квартира астае ки сехонагаш кардагианд, дар якум мошина дӯстони азиз қарор дорад. тақрибан мегӯяд квадратча аниқ надора, аз 40 болае мегӯяд, бо хахтон маълумотча мегирем. доми чорошона дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, 103 микрорайон дӯстони азиз, назди военный колледж дае. открытый лестница, ремонт пемонт кардагӣ аст, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва дигар чизо. нархи квартира мегӯяд 470 000 сомонӣ аст, бо мегӯяд мақсад ки муомила мешавад. 470 та савдо муомилаш дар назди квартира бо баъзе чиҳош. хоб рақамҳои соҳиб шуда, рақамҳои вавилон дастӣ ва рақамҳои WhatsApp шуда, кадомитон агар маҳқуқ боша занг занед, маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. ва дӯстони азиз, шумо ҳам ягон квартира доред, хона доред, замин доред, ягон аппарат, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон мошин дошта бошед, барои реклама кардан дар рақамҳои WhatsApp мо роё кунед. дӯстони азиз, рақамҳои мо барои реклама кардан 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram ҳама чи пайваст дорад. марамат сурат ба мо роё кунед, мо дар видео оянда ҳамин хел реклама карда мемонем. мегзарем ба наҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон обшим, тарафҳои тепошт аст, адуни шаҳр берунтар аст. шаҳри Душанбе, тарафи Зарафшон, бо маълумотҳои пурраша хтон ай соҳибшон мегирем. 3 дархона фундаментош, яъне ки временка рехтагӣ аст, гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. нархаш мегӯяд 69 000 сомонӣ аст, мегӯяд бо муомила мекунем. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин аст, временка 3 дархона ва нархаш 69 000 сомон аст. дӯстони азиз, нашод, об ва дигар ҳуҷҷати чиёш маълумотча хтон мегиред. рақамҳошон аст, рақамҳои мегафон дастӣ, рақамҳои WhatsApp, фақат барои одамони харидор. ягон мошинам боша мегӯяд, ба мошин алиш мекунед. дӯстони азиз, фақат одамони харидори конкретна мегӯяд занг занад, яъне ки айдуни шаҳр берунтар аст, тарафи Зарафшон, тарафи мақсад ки хеле тепош аст. бештар маълумотҳои пурра аз рақамҳош дӯстони азиз, фақат одамони харидор марамад. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ аст дӯстон, ки бо фундаменташа, бо временкаша қарор дорад дар ноҳияи 5 Мирзоянста, саршавӣ Тоҷиксой мега соҳибош, яъне ки ҷои ободишта камтар. ноҳияи 5 дар Мирзоянс, саршавӣ Тоҷиксой. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз, ки 14 хонаи временка хеле фундамент обшим хеле чо дорад, лаби роҳ дай. нарша мега 70 000 сомон мегем, бо мегад камтар, дига мегад муомила мешавад. кадоми шахсода ки аз ноҳияи 5 дар кӯ бошам, хеле замин бо фундаментош, нархаш 70 та муомилаи хуб мегад мекунем. рақамҳои мегафони соҳибшон, рақамҳои WhatsApp шуна, дӯстони азиз, марамат занг занед, бо мегад муомила ва савдои хуб дорад. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Уртабуз. замини фундаментдор аст ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Уртабуз. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки намедонем як 3-4 дархона қатъи хеле мақсад ки ошхона банаш кард, фундаментош рехтагӣ тайёрае. гирда ванаш дамага одамо зиндагӣ доранд, замини ҳамвор. нархаш мегӯяд 65 000 сомонӣ аст, бо мегӯяд камтар, дига мегӯяд муомилаи хуби хуб мегӯяд мешавад. хоб кадомида ки мақсад дар кор аст, рақамҳои мегафони дастӣ, рақамҳои WhatsApp шуна занг занед, маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гиред. то қас суми холия мега алиш намешавад мегӯяд, дӯстони азиз, арзон карда метавонед, мегӯяд омода бинед, маҳқуқ дошед, муомила мекунед. дигар маълумотҳои пурра аз рақамҳошон.
ва дӯстони азиз, шумо дар агар замини фурӯшии хона, квартира, мошин, ягон техника, аппарат чизе ки барои реклама кардан бошад, барои мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.